соат бо вақти прага расо 10 дақиқа аст ва бо шумо аз дафтари марказии радиои озодӣ дар ҷумҳурии чех суҳбат мекунем. Шалогул хоҷа ҳастам, чун ҳамеша дар ҳамин вақт бо сархати хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳон. Албатта хабарҳои мо зиёд аст ва ман танҳо чанде аз онҳоро барои шумо муаррифӣ мекунам ва интизори шумо дар барномаи хабарӣ мемонам ки баъд аз 3 соат дигар дар пахши мустақим бозам дар Озодӣ видео ки ҳамин ҳоло моро аз он ҷо тамошо доред пешниҳоди шумо мешавад. Ин барнома тавре агар шумо бинандаи доимии радиои Озодӣ бошед медонед ки фарогири хабару гузоришҳои ҷолиб тоза аз Тоҷикистону ҷаҳон аст. хуб, раиси идораи заминро барои заминфурӯшӣ боздошт карданд. Аҷонсии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи Тоҷикистон раиси идораи замин дар ноҳияи Фархорро бо иттиҳоми гирифтани пора дастгир намудааст. дар сурати исбот шудани иттиҳом ба ӯ ва дигар ҳамроҳонаш аз 5 то 10 соли зиндон таҳдид мекунад. дар минтақаи Кӯлоб ин бори аввал нест ки мақомдорон барои гирифтани пора ва додани қитъаи замин аз сӯи аҷонсӣ боздошт мешаванд, аммо дар соли 2019 ин аввалин чунин ҳодиса будааст. дар бораи тафсилоти боздошт дар барномаи хабарӣ барои шумо маълумот медиҳем. барфрезии шадид ва мушкилоти сокинон. тӯли чанд рӯзи ахир боридани барф дар манотиқи аксаран кӯҳистони Тоҷикистон боиси баста шудани роҳ, фаромадани тармаву тахриби баъзе хонаҳо шудааст. имрӯз мо бо кӯмаки шумо корбарони Озодӣ видео ки навору аксҳоро аз ҳар гӯшаи Тоҷикистон барои мо фиристодед, мушкилоти ба амал омада дар пайи барфрезиро нишон хоҳем дод ва ҳам мебинем ки чӣ гуна дар баъзе манотиқ мардум ба истлоҳ дар як бунбаст қарор гирифтанд ва мегӯянд ҳатто барои харидани маводи ғизоӣ имкон надоранд. То ба ҳол фаромадани даҳҳо тарма сабт шудааст ки баъзе сокинон зери он мондаву ҷустуҷӯяшон то ба ҳол идома дорад ва агар хоҳед ки ин навору аксҳоро аз маҳалли ҳодисаҳо бубинед, пас баъд аз 3 соат дигар ба барномаи хабарӣ ва бо мо бипайвандед. душанбе соҳиби троллейбусҳои беноқил мешавад. шаҳрдории Душанбе барои беҳбуди вазъи мусофиркашонӣ дар роҳҳои пойтахт ки борҳо мавриди интиқод қарор гирифтааст, мехоҳад троллейбусҳои беноқилро ворид намояд. нархи ҳар як кадоми онҳо $250,000 арзиш дорад. ин нави нақлиёт аз кай мавриди истифода дар роҳҳои пойтахт қарор мегирад ва то кадом андоза метавонад мушкилро дар бахши мусофиркашониву тамбашавии роҳҳо ҳал кунад. дар як гузориш бо ҳам мебинем ва мешунавем. занталоқ зиндагии занеро талх кард. ин қасам на танҳо маҷрои ҳаёти занеро дар шаҳри Ваҳдат тағйир дод, балки ба тақдири 2 духтари ӯ ҳам таъсир гузошт. дарбадарии модар боиси он шуд ки яке аз духтаронро таҷовуз карданд ва дуввумӣ ҳатто дуруст мактаб рафтан наметавонад. ҳоло ин зан як орзу дорад, мехоҳад бо духтараш ҷои сарпаноҳ ёбад ва ӯ бештар аз ҳама дар ин саргардониҳо аз ояндаи духтари наврасаш метарсад. агар мехоҳед аз зиндагии пурмоҷарои ин зан огоҳ шавед, пас баъди 3 соати дигар дар барномаи хабарӣ моро ҳамроҳӣ кунед. ва ҳамчунин дар бораи як овозхони дандунтилои бадахшонӣ суҳбат хоҳем кард ки дар саросари дунё машҳур шудааст ва то имрӯз хабаргузориҳои зиёди боэътибор бо ӯ мусоҳиба анҷом додаву вай ба финали сабқати овозхонҳои афғон роҳ ёфтааст. дастоварди асосии ин овозхон чист? дар барномаи хабарӣ бо мо бубинед ва албатта таври гуфтам баъд аз 3 соат дигар барномаи хабарӣ мо тақдими шумо мешавад ва то он дам хабарҳои дигар низ ҳаст ки ҳамкорони мо рӯи он хабарҳо кор доранд ва шумо низ фаъол бошед, бо мо ҳамкорӣ кунед, хабару навору аксҳои худро ба мо бифиристед ва мо ҳатман маводҳои фиристодаи шуморо баррасӣ мекунем ва пайгирӣ хоҳем кард, ҳамон тавре ки тӯли чанд рӯзи охир ин корҳоро анҷом медиҳем. бо сипос ба ҳамроҳии шумо ва ман шуморо баъд аз 3 соат дигар дар пахши мустақим дар Озодӣ видео канали радиои Озодӣ дар YouTube мунтазирам.